дуруд ҳамҷиёрони азиз, дар назди мо апай баригил тобат омадан айхади Москва. Ана оз мо сухан метем чӣ фикру дорена тобатоша гирифтан ҳам гардан ҳам миён. Ина худошон бо гап занан. Марамат. Саломат бошин духтурҷон, хай як ҷаҳон ташаккур. мо ҳам ба нияти шифо ба ҳамин дарбор по мондем. Миннатдорем ки духтурои олиҳиммат дорем, ба савод дорем, ба қадри дарду ғами инсонҳо мерасидагӣ дорем ки мисол ба боварӣ комил гуфта метавонем ки мо ин личени худмона дар инҷа гирифтем, ба сари баланд мисол рагашта наметонистем. Як ҷаҳон ташаккур. Дастотон ҳеҷ вақт дарда набина ки мисол мо қадам бонда ба пои қадам омада рафтис ҳаминҷа. Личениҳои Москва мара ягон фоида накард. Ина дуюм курса дар инҷа гирифтам. Иншоалло ба ҳам рихто ки хеле беҳтар ҳис мекунам хидмат. Миннатдорам ҳамин духтурое ки дар инҷа худи акай Шоев, ина Аминҷон духтаро ҷа массаж мекард, ё Дилафрӯз, Шарифа, беҳтарин духтуро, муомилашон беҳтарин. Парвардигор аями касбу кори худшон баракат ёбанд, умри пур аз баракат бинанд, хушиёи зиндагиро худованд насиб рӯзишон бигардонад, донои баракати Парвардигор дар саршон биреза, умри пур аз баракат бинанд, хокам гиранд зар бигарда, дар ҳар ду ҷаҳон сарбаланд бошанд. Парвардигори бахшандаи меҳрибон хушиёи зиндагиро насиб рӯзии ҳамаи ами духтурое ки мо дар хизмат расондан бигардонад. Шафоати ҳазрати Муҳаммади Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам, дидори мубораки худша Парвардигори бахшандаи меҳрибон насиб рӯзитон бигардонад. Дар ҳар ду ҷаҳон сарбаланд бошен. Зиёрати хонаи Каъбаро насиб рӯзитон бигардонад. Худоҷон дасти каму сари хама ҳеҷ вақт набинен. Доим тансият бошен, сарбаланд бошен, хонаи обод дошта бошен, умри пур аз баракат бинен ки ҳама хеле одамо инсонҳое ки ба қадри одамо мерасидагиянд каманд. сафи шумо бар ин духтурои беҳтарина зиёд кунад худованда бошен дар байни мо. Саломат бошен дутарҷон.